Ассалому алайкум хонандагони азиз, ман азам факрам. Мавзӯи имрӯзаи мо шаклсозӣ дар санади HTML мебошад. Дар баробари дарсҳои гузашта шумо ягон бор ҳаракат кардан шаклсозиро дар HTML ҷустуҷӯ кардед? Бо мавзӯи имрӯзаи мо шумо шаклсозиро дар санади HTML аз худ менамоед. Воридсозии маълумот ё дархост дар сомонаи HTML ба воситаи тегҳои махсус ки он шакл ё форма ном дорад, истифода карда мешавад. Масалан, ҳангоми истифодабарии шабакаҳои иҷтимоӣ бори аввал ба шумо лозим меояд ки шумо худатонро ба қайд гирифта ва баъд аз он истифодабарии он шабакаи иҷтимоиро оғоз намоед. Барои ба қайдгирӣ дар сомонаҳои иҷтимоӣ ба шумо зарур меояд ки дар сомонаи онҳо маълумоти худро ворид намуда ба сервери онҳо фиристед. Пас аз ба қайдгирии маълумоти шумо метавонед фаъолияти худро дар ин сомонаи иҷтимоӣ оғоз намоед. Менигарем ба мафҳуми шакл ё форма дар санади HTML. Ҳар як форма ё ки шакл маҳз бо теги форм оғоз мешавад. Дар ин тег ду хосиятро муайян кардан лозим аст: скрипт ва методи воридоти додаҳо. Ном ва таъиноти ин хосиятҳо дар ҷадвал оварда шудааст. Хосияти аввал ин action, дар он суроғаи URL барномаеро муайян менамоед ки тавассути он додаҳо қабул ва коркард мегарданд. Агар ин хосият муайян нашуда бошад, он гоҳ додаҳо ба суроғаи вебсафҳае равона карда мешавад ки дар он форма ҷойгир шудааст. Хосияти дигари он method, яъне методи равонкунии иттилоотро ба барномаи мувофиқи коркарди додаҳо нишон медиҳад. Ин хосият яке аз ду қимати пост ё getро қабул карда метавонад. Агар қимати он пост бошад, он гоҳ иттилооти форма алоҳида аз суроғаи URL ва get бошад, якҷоя бо суроғаи URL равона карда мешавад. Дар формаҳои HTML барои сохтани майдонҳои нави гуногун се теги шаклсоз мавҷуд аст. Якум теги text area, дуюм теги select, сеюм теги input. Теги аввал text area ба мо имкон медиҳад ки дар сомона матн ворид намоем. Теги дуюм select ин барои мо имкон медиҳад ки дар сомонаи худ барои интихоби аз маълумотҳои буда кӯмак расонад. Ва теги охирон input ин барои сохтани тугмачаҳо, ворид намудани парвандаҳо ва ғайраҳо хизмат менамояд. Биёед хонандагон бо шинос шудани тегҳои нав онро дар амал истифода барем. Хонандагони азиз, супориши дигари мо ин аст ки мо бояд формаи зерин тайёр намоем ки истифодабаранда дар он ҷо ному насаби худро, рамз ва интихоби ҷинси худ ва маълумот оиди худ ба сомонаи дигар фиристад, яъне барои ба қайдгирии истифодабаранда. аз дарси гузашта ба мо маълум шуд ки чӣ тавр мо сомонаи HTML-ро тайёр менамоем ва онро бо ёрии барномаи ё дафтарҳои ёддоштҳо иваз менамоем. Дар ин ҷо дар теги title мо номи сарлавҳаи сомонаи худро мегузорем ва мебинем ки равзана бо ранги зард ишора карда шудааст ва дар теги bg color мо ранги зардро ишора менамоем. ва бо воситаи теги h1 ва p мо матнро бо ҳаҷми махсус ва бо ҷойгиршавии дар байн ишора менамоем. Инро сабт намуда дар сомонаи худ месанҷем
агар хоҳед ки қисми матни шумо дар дигар сатр гузарад, бо кадом тег ишора менамоем? бале, бо теги br. супориши дигари мо ин аст ки мо бояд формае тартиб диҳем ки дар он аввал ному насаби истифодабаранда дохил карда мешавад. аз дарси назариявӣ ба мо маълум шуд ки тег бо ишораи форм action ин маънояш ба дигар сомона равона кардан аст. мо дар инҷо номи дигар сомонаро мегузорем ва ҳамаи ин маълумотҳо бо усули пост равона карда мешаванд. яъне дар теги метод ишора менамоем. дар инҷо формаи худро маҳкам менамоем ва супориши аввал ин аст ки матни ному насабро тасвир намуда ва дар он ҷо як шакле тартиб диҳем ки намудаш матнӣ бошад, яъне бо теги input. ва дар теги input ҳатман id нишон дода шавад, яъне ин ҳангоми маълумотҳо ҷамъоварӣ карда мешавад ва ному насаби истифодабаранда бо тағйирёбандаи ном ишора мегардад ва ба усули пост равона мекунад. инро сабт намуда дар сомона як бори дигар месанҷем ва мебинем ки шакли мо тайёр шуд. супориши дигари мо ин аст ки мо бояд рамз барои ҳуҷраи истифодабаранда шаклашро тайёр намоем. барои матни формаи зерин ки бо ҳаҷми махсус ишора гардад ба мо ёрӣ мерасонад теги h. чӣ тавр мебинем ки матн бо тасвири махсус ишора гардид. барои супориши дигар ба мо лозим меояд ки матни пештарро ба нусха гирифта онро дар инҷо гузорем ва матнашро ба рамз барои ҳуҷраи худ иваз менамоем ва теги input ро намудашро рамзӣ мемонем, яъне ҳангоми нишон додан ҳарфҳояш аён намешавад. инро сабт карда дар сомонаи худ месанҷем ки ҳангоми ворид намудани матн бо нуқтаҳо ҳарфҳо пинҳон карда мешаванд. супориши дигар ин аст ки мо бояд формаи интихобӣ, яъне шакли интихобиро ки ҷинси истифодабаранро муайян мекунад тайёр намоем. мо матн ки ҷинси худро интихоб намоед чоп менамоем ва ба мо теги select ёрӣ мерасонад ки ин худ маънояш интихоб аст ва ҳангоми маълумотҳое ки барои интихоб ҷудо мешаванд онро бо теги option ҷудо мекунем ки value-яш, яъне қимати тағйирёбандааш, номи тағйирёбандааш гузошта мешавад. номи тағйирёбандаи аввали мо ин мард, яъне барои интихоб калимаи мард пешкаш мегардад. ва инро ба нусха бардошта бори дигар мегузорем ва танҳо номи тағйирёбандаашро зан монда инро сабт намуда дар сомона мебинем ки дар инҷо матн бо интихоби зан ё мард пешкаш гардид. супориши дигари ин аст ки мо бояд шакле тасвир намоем ки дар он истифодабаранда ҳангоми ба қайдгирӣ маълумот оид ба худ ворид намояд. супориши дигари мо ин аст ки мо бояд бо ёрии теги text area объекти матнӣ тайёр намоем ва бо ишораи калимаи id номи тағйирёбандаи text area гузошта мешавад ва бо ёрии теги rows ин сатрро муайян мекунад ва calls ин сутунҳои ворид намудани объекти матнӣ мебошад. баъд аз анҷоми select мо ба сатҳи нав гузашта
объекти худ ро мегузорем ва мебинем ки дар ин ҷо шакл барои матнгузорӣ гузошта шудааст. Ва супориши дигари мо ин аст ки мо бояд тугмачае тартиб диҳем ки ба воситаи пахшкунии ин тугмача маълумотҳо ҷамъоварӣ карда ба воситаи методи равонаи пост мефиристад. Дар ин ҷо намудааш submit ин фиристодан ва value-аш ин номи ҳамон тугмача ишора карда мешавад. Инро сабт карда дар сомона мо мебинем ки барои ба дигар сатр гузарондани тугмача мо BR-ро истифода бурдан ва месанҷем ки сомонаи мо тайёр шуд. Дар аввал формаи зеринро бо ному насаби худ ворид менамоем ва дар ин ҷо рамз барои ҳуҷраи худ интихоб менамоем ва дар ин ҷо маълумот оиди худ ворид менамоем. ва бо ёрии тугмачае ки мо тайёр намудем фиристодан ҳангоми пахш кардан чӣ тавре шумо мебинед маълумотҳо ба сомонаи дигар ки номаш сомонаи дигар нуқтаи HTML аст равона мегарданд. ба ҳамин супориши мо ба анҷом расид. хайр, то дарси оянда хуш бошед.